Акоҷон, кнопка зер кунед, кнопка зер кунед. Сарт як лаба. Бародаро, Рахша назди марра биёред. Рахш, Рахши деҳаи Қумоқ назди марра. Мо медонед, барои чи қадар пиёдаҳои сахттар гап задем? Барое ки мардако, ман бовари комила дорам, ҳамин як маҳ ҳамин бозӣ чӣ хел мегузарад, дар ташвиш ин ташкил кардан. Бовар кунед, на шаб хоб, на рӯз хоб, ки ҳамин ба тинҷиву ба сиҳат саломатӣ гузарад. Ҳозир ҳамин соҳибмаърако ҳаминҷа истодаем, соат ба нигоҳ каросем, ки тезтар рӯ ҳамин соат бегоҳ шаваду мо ба сиҳат саломатӣ гузаронем. Ба ҳамин хотир худатон асос эҳтиёт кунед. Асп мезанад, асп ҳайвони беақл. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Боз дар дасти бобои Ҷурабек, бобои Ҷурабек. Як корвон будем, корвон бо мухлисои корвон будем. Мана, ҷанг накунам. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Зариф яко Абдураззоқ ки корвон бо худо дод, ҳамин хел қамчин карозен ки аспа. Хоҳанд ҳамино 200 сомон дорам, як бор бо як 1000 сомон дига мо. 200 сомон дорам. А. Ҳамсинфои Муродқул Тӯпалов, агар хоҳетон, ки солиматон боз хотирмон шавад, беҳтару хубтар шавад, худо умратонро дароз кунад, боз 1989 сомони дига ҷамъ кунед, биёред назди марра. Баъд он тарафаша худи ҳоҷи Раҳмонқул ҳал мекунанд, ки дуюм такка мефирсонанд ё ин ки ҳамун такка ба илова мекунанд. Биёред, кани, кани, успеть кунед, успеть кунед. Кани, ман успеть кардам, пешиши чиндан гиред. Давай, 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 ҳамсифо, 1989. Аз дига қишлоқо бошад, онам майлаш. Кани, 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 ҳа, ҳаракат кунед. Биёред, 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 биёред. Ҷумед, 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 ҷумед. Солими дар майдон буда аз номи ҳа ин ҳамсинфе ки доштагед, роҳбари синфотон ки буда шумона? Аз номи роҳбари синфотон ҳамун як гӯсфанд. Роҳбари синфошон Мутаиллоев Муродилло. Муаллим зинда ҳастанд? Муаллим, зинда бошед, умри дароз бинед. Фурӯзошо, ҳаракат кунед. Кани, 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 ҳа. Вай дуюм, охи, дуюм 1989 кунетон, охи шуд. Ҳозир дига соли мемонад, дигараш омад, уже омад. Дигараш дигараш ҷамъ кунед, дигараш. Ако, ин ако ҳамин солими таърихия вайрон мекунед, вайрон мекунед. Аз номи шогирдони Мутаиллоев ки Муродилло, боварӣ дорам, ки ҳамин ҷо ҳастед. Мана дидед, талабаҳотон пули ремонти синф ҷамъ мекунед, намебурданд. Инҷо урра кара соли монда хорафтем. Дуюм 1989 пул ҷамъ шуд. Як одам кити ман ҷанг карозем, 5000 метиҳам, дар болои соли мон гуфтанд. Негӯм, немегӯм. Пули журнали синф чума надода будед шумо? Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Акои Акбаршоҳ, назди марра. Бо ҳамихе мекунем, яко хушрӯ мешавад, хушрӯ мешавад, таърихӣ мешавад. Солим нашуд. Солими дар майдон буда аз номи соли таваллуди 1989 ҳамсинфони Муродқул Тӯпалов 1989 сомон пул, яксар буз. Ин бузаш аз номи роҳбари синфашон Мутаилоев Муродилло. Дар ҳамон вақт директори муассиса Мутаиллоев Саъдулло буданд. Мана шогирдоне ки соли 2007 ино хат кардагианд, тоғрими? Аз ҳамина 2007 сомон кунед, не ки хаткунандаои 2007 шава, ё дуюмангаш ҳамхе кунед. Ояндешба. Аз номи ҳамсинфони Муродқул Тупалов соли таваллуди 1989 хаткардагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 61 ҷамоати деҳоти Моғиён гузари Моғиён фони мактаби 61. Мана дуюм солими навбатӣ аз номи рақами мактаби 8 ҳамсинфои Муродқул Тӯпалов мешавад, худо хоҳад. Директор Мутаиллоев Саъдулло буданд, роҳбари синф Мутаиллоев Муродилло. Ин бовар кунед, баъд аз садсолаҳо ин на ягон хел ману шумо мемонем, на ягон ҳамсин мемонад, ин чизо дар таърих мемонад. Ҳамин мардуме ки ман ҳаминҷа ҷамъ шудосетон ку, ҳафт пуштатон ба ҳазор раҳматҳои калон барака ёбетон, ягон вақт саротон хамия набинад, шумо ҳамин итоат каросетон, шумои худо ҳурмат кунад. Боз дар дасти Афросиёб, боз дар дасти Афросиёб, боз дар замин. Мухлисо овоз кардан успед накардетон, дидед парофтан. Ин хел солим бовар кунед, якум бор шуд неки. Бовар кунед, барои ҳамин вайрон кардан дар кор не яко. Ягон $1000 биёрадан мондан дар кор не. Бовай Ҷӯрабек, ҳа, асп алиш мекунед ми? Ин ка акои Улуғбеку. Чӣ? Ҳамина ҳамино хат кардаги 2007 ба илова кунем 2007 шавад ми чӣ? Монем явя. Акои 5000 монем 2007 шавад. Мана бед барои дер омадагеш ба болои ҳамин солим 5000 рубли русӣ илова кардем. Дар умум аз номи ки? Бобои Фозил, сардори синф, ҳам синфои ҳамино, дар умум ино соли 2007 хат кардагӣ 2700 сомон пул дар майдон. Хаткардагони мактаби 61 соли 2007. 100 сомонӣ аз номи директори мактаб, аз номи роҳбари синф, аз номи завучи мактаб илова гардид 3000 сомон пул як сарбуз. Солими дар майдон буда аз номи ҳамсинфон, умуман ҳама коргарои маорифи ҳамон мактаби 61 шуд 3000 сомон пул як сарбуз. Табелчи ҳастам, табелчи ми он завхози мактаб мебошам, бетон илова мекунем акун. Ҳаракат кунед. Акои Довуд, акои Довуд, акои Довуд, дига кас ме? Корвон барошта истодан, корвон. Гап занед, тез зуре вақтам. Солими дар майдон буда аз номи ҳамсинфони Муродқул Тупалов, соли таваллуди 1989, 3000 сомон пул, як сар буз. Ба болои ҳамин солим аз номи такабардори имрӯза акои Абдурраҳим 100 сомон. Ако, шумо одамо такабардорӣ кара пул кор мекунад, шумо дар кисаятон пул намон, чо караса шумо? Ҳа, бинед, 100 сомонӣ ва аз номи амаки Шоди Мурод. Амакҷон, гӯш кунед, ҳамо амакам он тараф баред, илтимос. Аз ном Бой Мурод ҳамин кас ме? Кани ам одам? Аз номи Ҳоҷи Шодмонқул 200 сом. Аз номи Ҳоҷи Шодмонмурод, Шодмонқул, аз номи амаки Шодмонқул 200 сомон пул илова гардид. Дар умум ҳамсинфи шумо во бача ҳамин кас, дар умум 3300 сомон пул, як сар буз. 200 сомонаш аз номи Ҳоҷи Шодмонқул, ҳамсинфи якои Тӯпалов Муродқул, 200 сомон пул, 3300 сомон пул дар майдон. Ба ҳурмати, ба эҳтироме ки моро карданду ҳамин бозии деҳаи Дашти Қозия сар надода истодем. Чӣ гап? Ҳамунҷа як шашликчия хабар гиретом, сӯхта рафтам, ми чива дуд беза беҳад безе буромад. Ва нигоҳ кунед, бу кадом одам подам вай наша. Бу болои ҳамин. Ба болои ҳамин золим аз номи акои Рухшед бо ҳамсинфои акои Муродқул Тӯпалов, ино дилошон қарор нагирифтааст. 5000 рубли русӣ илова гардид. Дар умум 3800 сомон пул шуда. Ҳамхеми? Мана бояд сади дига омдо созӣ. Аз номи блогерои водии Зарафшон, Небаюз ТВ, Суҷина ТВ, Берӯзи Қассоб, Зарраи аз Зарафшон, ба ҳурмате ки ҳамин бозии бузкашии деҳаи Дашти Қозия мо интизор шуда истодем, ки кай худат партоӣ, бо мо мепартоем. 200 сомонӣ вориди касса гардид. 4000 сомон пул дар майдон, як сар буз. Хуш омадед, блогеро водии Зарафшон, зинда бошед. Небаюз ТВ, бачаҳои нақшмон, оянда доретон, худо хоҳад. Ҳазор раҳмат. 200 сомони дигар аз номи ҳамсинфон илова гардид. И ҳамсинфон, аниқ ҳамсинфоми шумо? Ин соли 89 нашудага, мебинеде. Боз 200 сомонӣ илова гардид. Як сар буз, 4000 сомон пул. Ҳамун дуд дуни мардума эҳтиёт кунед, ҳамунҷа ягон нохушӣ сар назанад ва дуда ягон алоб об мечошед, вай кунедон, эҳтиёт кунедон. Ҳама ки Кӯҷмурод, шумо чота вазъиятатон безе. Майла, майла, биёред. Шуд, шуд. Аз номи амаки Кӯҷмурод, Кӯҷмуроди Раҷаб Шодравон, мана ин кас ҳаст. 100 сомони дигар илова гардид. 4100 сомон пул. Ай гап ду бор мегам омад. Аз номи Кӯҷмурод чиюф? Аз номи Раҷаби Кӯҷмурод 500 сомонӣ вориди касса гардид. Е қанда тахӯрамак, зинда бошед. Э, шашлик фурӯшҳо, қисақ дуд накунетон. Исмат палвон, шумо ҳам палвоноям дида машҳур шудед неки, а? Молодец, қан занед, офарин. Шумо ҳама мешиносад уже. Уно сурататонро дар Телеграм парофтам, ҳама о Исмат, Исмат гуфтасед. Боз дар дасти. Боз дар дасти ин ки буда ин кас? Ана акои Довуди, ана акои ин кас такакити омда ҳоҷибо. Ҳамин кас неви? Неку. Як минут, як минут. Ҳозир. Аспи ки? Хоб, гӯш кунед. Якта гап. Ҳамин шумо барои хурсандӣ Тӯпалов ҳамин пула додед ми? Тамом, шумо ба ҷавоб. Ҷавоб 1989 ҷавоб. Ҳамин Тӯпалов хурсанд бошад шуд ми охи? Тамом. Анаку гӯш кунед. Ин мардак меҳмон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Меҳмони Тӯпалов, аспи ҷамоати деҳоти Моғиён. Эй, соли таваллуди асп 1989. Солаш мор. Барои мор шудан дар кор. Ки палвон шумо? Отингиз. Азамат паҳлавон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Қаеридан сиз? Аз Китоб ва ноҳия Китоб, аз ноҳияи Китоб, Денав, аспи амаки Шокирҷон, фарзандашон акои Довуд, асп бо номи Лексус 700. Марра муборак. 1989 қанд занедон, нонотон ба розӣ шаведон, паноҳтон ба Худо. Як сар бузашам ҳаст. Ҳай кунед, паҳлавоно, ҳай кунед. Солими рафта истода аз номи фарзандони ҳоҷи Бомурод 10 000 рубли русӣ. Кани авлоди ҳоҷи Бомурод, кани шумо бетонан кун шумона. Солиме ки ҳозир рӯ омад аз номи ҳамсинфони Муродхун Тупалов, Муродхун Тупалов, соли таваллуди 1989, як сарбуз, 5000 сомон пул буд. Азамат паҳлавон, Денав, китоб, Ӯзбекистон, асби ҷамоати деҳоти Моғиён, асби амаки Шокирҷон, асби акои Довуд бо номи Лексус 700. Марра муборак. Солими рафта истода аз номи фарзандони ҳоҷи Бобомурод, деҳаи Пушти Қурғон, 10 000 рубли русӣ. Ба болои ҳамин солим аз номи наберайҳои ҳоҷи Бобомурод 200 сомонӣ илова гардид, 10 200 сомон пул. Бузардасти Шириншоҳ, асб бо номи Самарқанд. Не, Самарқанд набудаст, ин аз Самарқанд нест, ин кани биёд мебинем. Кани ҳаракат кунед, паҳлавон. Боз дар дасти Шириншоҳ, фарзанди Шароф Чӯпон. Кани, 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 ҳа, ҳаракат кунед. Ин Фирӯзҷон кашокаш дорам ба фикрам, ё Холидинни? Фирӯзҷон, Фирӯз, соҳиби асб бо номи Кабирхан кашокаш доранд. Бузардасти Шириншоҳ, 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 Шириншоҳ. Э, қандатахӯр. Солими дар майдон буда аз номи наберагони фарзандони ҳоҷи Бомурод, ҳоҷи Бобомурод, 10 000 рубли русӣ, 200 сомон пул буд. Шириншоҳ паҳлавон, деҳайёрӣ, фарзанди Шароф Чӯпон, соҳиби асб бо номи Беспредел, асб бо номи Ласети, асби амаки Самариддин аз деҳаи Миндона, соҳиби асб бо номи Ласети. Марра муборак, Шириншоҳ, хуш омадед, офарин. Фаҳмидеда, ягон чизи дига шигӯед? Негуфтозем. Хоб, солими рафта истода аз номи Сафари ҳоҷи Амонқул як ангуштаринги тилло. Болош ҳозир пулам илова мешавад. Инҷа фикр кардосем, ки евромонами, долларми, сомоми, ҳозир маслиҳатошон пазад, мемонем, худо хоҳад. Солими рафта истода аз номи Сафари ҳоҷи Амонқул як ангуштаринги тилло. Ба болои ҳамин солим аз номи акои Абуалӣ, набераи ҳоҷи Ҳоҷи Мавлонқул 1000 рубли Россия, як ангуштаринг 1000 рубли Россия. Боз дар дасти корвон ино на тиллои кӯҳошона он кас метиҳанд, на тиллои қишлоқҳошона. Мана корвон омадозед. Ҳай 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 ҳай. Ин бом паҳлавони Ӯзбекистон. Ҳозир мемонем, очевид ман дур мекунам балотар мемонам, ҳозир мемонам. Солими дар майдон буда аз номи ки буда ко? Сафари Ҳоҷи Амонқул як ангуштаринги тилло аз номи набераи Ҳоҷи Мавлон 1000 рубли русӣ. Ба болои ҳамин солим 200 сомони дигар аз номи Ҳоҷи Сафарбой, Ҳоҷи Сафарбой 200 ҳазори ӯзбекӣ илова гардид. Дар умум як ангуштаринги тилло, 200 ҳазори ӯзбекӣ, 1000 рубли русӣ. Боз дар дасти Умаралӣ паҳлавони деҳаи Косатарош. Умаралӣ додари акои Миралӣ Юсупов. Аз номи Шаҳзодҷон набераи амаки Қуддус дашти Чакка 1000 рубли русӣ илова гардид. 2000 рубли русӣ, 200 ҳазори ӯзбекӣ, як ангуштаринги тилло. Умаралӣ паҳлавон додари акои Миралӣ, барандаи устоди мо гӯемам хато намекунем, аз деҳаи Косатарош омада истоданд Умаралӣ Юсупов. Боз дар дасти Умаралӣ. Боз дар замин, боз дар дасти дигар кас шуд. Кӣ бошад? Паҳлавоно Умаралӣ паҳлавон назди маравед. Умаралӣ таккая гардонда мебиёред. Ҷаҳон паҳлавон бардоштанд. Умаралӣ паҳлавон назди мара биёед. Ҷаҳон паҳлавон назди мара биёед. Фароз ҳай кунед, фароз ҳай кунед, ҳай кунед. Не, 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 ҳаракат. Дастои шумо паҳлавоно дароз дароз ҳаракат мезанед. Дастои шумо ганда паҳлавон. Зана такое эҳтиёҷ шед ҳамин сарзад. Гӯш кунед, аспои Умаралӣ паҳлавон оварда пушти мара гузарониданд. Умаралӣ паҳлавон деҳаи Косатарош, ини Ҳоҷибегалиам, асп бо номи Алмаз, аспи Ҳоҷибегалӣ дуюм паҳлавон аз пушти мара оварда дурни мара парофтанд. Ҷаҳон паҳлавон деҳаи Фарроб, фарзанди Ҳоҷи Фармонқул, асп бо номи Спартак, аспи Шамси Чӯпон. 1000 сомони одам кетам. Аспе ки ҷаҳон овардан, аспи Шамси Чӯпон, падари Шерроз паҳлавон, асп бо номи Спартак. Мара муборак. Чӣ гап, амакҷон, чӣ гап, амак, амак, бо пултиятон хафа гирифтост чӣ? Пултиятон хафа гирифтост чӣ? Бо солими рафтагӣ аз номи Ғайратҷон, писари устод Додоҷон Додобой буден, 5000 рубли русӣ. Аз номи акои Сайфулло, раиси маҳаллаи Пули Гирдо, 5000 рубли русӣ. Дар умум 10 000 пули русӣ. Мардуми Моғиён, давратонро холӣ кунед. Ако, ҳамин шумо нам Моғиёнми? Моғиён неми? Давратонро холӣ кунед, мехоҳед. Солими дар майдон буда 10 000 рубли русӣ, 5000-аш аз номи, як бор дига гӯем номошона, аз номи Сайфулло, раиси маҳаллаи деҳаи Пули Гирдоб, Пули Гирдоб, 5000 рубли. Амакҷон, гап занда, шумо гӯш кунам, гап занам. 5000 рубли дигараш аз номи акои Ғайратҷон, фарзанди устод Додобой. Дар умум 10 000 рубли русӣ. Лабама 50 сомони дигар аз номи писари ҳоҷи Намозиддин, Пули Гирдоб, илова кардан. Хуш омадед, акои азиз, зинда бошед. Аз номи Бобоҷони додои Бобобой, ҷоришуми бо чанд пул охи? Бо 5000 ми? Бо 5000 рубли русӣ. Дар умум 15 000 рубли русӣ. Ин кадом аст, зади худ рафтост? Кани, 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 кани. Боз дар дасти Нодир, Ҷаҳон паҳлавон назди Марра. Боз дар дасти Нодир. Анаку, пиёдаҳо, аз худотон гила кунед. Анаку, боз дар дасти Нодир. Агар ғалтад Нодир, нағалтад, тоб метед. Агар ғалтад Нодир, одамои медоштагӣ доред, одамои мепарофтагӣ партод. Агар Нодир, акои бай мединагиред, ҷаҳон анги ман бояд ба таре тедако. Агар ғалтида бошад, бояд Нодир бошад. Такаба гурезед, дигарон такагиро, такетона гиред. Нодир паҳлавон, келин. Хуб, солими дар майдон буда аз номи солими дар майдон буда аз номи Бобоев Додобой будана, Додобой, 5000 рубли русӣ. Аз номи Бобоҷон додои Бобоев, 5000 рубли русӣ. Ҷавон ҳангӯе. Аз номи Сайфулло, раиси маҳаллаи Пули Гирдоб, 5000 рубли русӣ. Дар умум 15 000 рубли русӣ. Нодир паҳлавон, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, бародару ҳамсояи Ҷумҳурии Тоҷикистон, асп бо номи Парламент, аспи Фармон паҳлавон, деҳаи Кошона. Марра муборак, хуш омадед. Солими рафта истода аз номи Акбарҷони бобои Рӯзӣ, 100 доллари амрикоӣ. Рафтем, шуд. Ча? Бовар кунед, ҳамин ҳозир ман дилам хавотир, ки ҳамин бозия мебанданда, дилам ҷиғ ҷиғ карост. Аттани соҳиби маъракаҳо кадома солими дар майдон буда аз номи Акбари бобои рӯзи $100 амрикоӣ. Ин ҳамин улоғ як хосияти хуб дорад, ҳамин жилет намекунедам, пула бирору мондаам мегиред. $100 буду, €100 буду, дигар вақт як сум намерӯяд. Ҳашари вадапарод пул ҷамъ мекунад, ҳеч ки пул намедиҳад. Улоғ ҷамъ мекунад. Исмат палвон назди мара такабар. Боз дар дасти Акбаршо паҳлавон деҳаи Қумоқ. Акои Аминҷон, ки ду каса ҳамин майдона тохтосен, бардошта гиред акои Акбаршо. Боз дар дасти акои Акбаршо Дӯстбойзода ҳаракат кунед ҷониби мара. Солим $100. Ба болои ҳамин солим 200 сомонӣ аз номи Садриддин фарзанди акои Зайниддин Сангинбоев. Дар умум 1200 сомон пул. Ина янча эълон кунед, гап занед. Солими рафта истода, дуюм такка рафта истодааст. Чӣ? Ва тез гӯед, вай рафт шуд. Такаи дуюм аз номи акои Зинатулло 5000 рубли русӣ. Якум така $100 аз номи фарзанди бобои рӯзӣ, аз номи акои Акбар. Акбар де. Болои 5000 ба ягон чи монетам? Ба болои 5000 рубли русӣ 300 сомони дигар аз номи бобои ҳамроҳӣ ки мудир Аъзамов. Бед аммо 200 сомони болои вай такаи ин ба гузаронем, иҷозат меоҷибо дуяш ҳазорӣ шавад. Ана 200 сомони болои такаи якуманга ин ба перевод мекунем, переадресатсия мекунем. Ҳар дуи така $100. Палвоно тақсим шавед. Ана биде $100 кардем, ҷудо шуда уже. Якта якта. Шуд шуд шуд. Омад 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 омад. Амиршо паҳлавон омад. Кани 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 $100 дар майдон. $100 якумангӣ аз номи Акбаршоҳи бачи бобои рӯзӣ. Дуюмашам $100 аз номи киё буд, ябор гӯем? 5000 Зиннатулло фарзанди ҳоҷи ки? Ҳоҷи Тайло. Ҳоҷи Тайло. 300 сомон аз номи ҳамроҳи мудир. 200 сомони вай така номи ки буд? Садриддини фарзанди амаки Зайниддин. Ҳар дуи така $100. Бачаҳо, телефонҳои гумшудагии сари марра биёред, телефонҳое ки гум нашудааст эҳтиёт кунед гум нашавад. Омад. Ин ки буд? Кане ки бошад? Ҷавҳар. Ҷавҳар ин звер ба фикрам. А Ҷавҳар? Офарин. Хоб. Солими дар майдон буда $100 аз номи Акбари Ине бед ҳаму Акбари фарзанди бобои Рӯзӣ $100 буд. Ҷавҳар паҳлавон аз деҳаи Суҷина, фарзанди Абдурраҳим паҳлавон, асп бо номи Звер, Звери ҳоҷи Абдурраҳим. Марра муборак, офарин, хуш омадед, Ҷавҳар паҳлавон. Бор кунед такая. Инашам тайёр кунед, то мешавад. Хала, айнигара. Инаша бор кунед. Сом инаша ёбед. Ҳамин бои Раҷаббой аку гусел кунед. Он тараф пояндоз партияд рафта чақида шина. Солими дуюм такаи рафтагӣ. Сомоми. Е бо илова кунед ака. Ако, хи як боре. Ин наваш баён кунед, така ба. Ҳе, такаи рафтагӣ. 500 сомон, а номи киҳо гӯед ака. Дусета якҷо кара буд. 5000, 10,000 рубли Русия аз номи Ҳайдаров Ғолиб. Тамом? Ин кас дар якум така? Бед, ҳамин дуяш ба 50 суми тақсим мекунем ако. Байни паҳлавоно ҷанг нашавад 50 сума шуда. Гӯш кунед, ҳар дуи така ба 50 сомонӣ акои фарзанди акои Зинатулло, номатон чӣ? Нурмуҳаммад илова кардан 1050 сомон пул. Э қандатахӯр, Фурӯзоншоҳ, Фурӯзоншоҳи Фурқат командир. Ҳаракат кунед, биёред ҷониби марра. Ино дару палле зада чапа кара оваранд. Қандатахӯр. Офарин. Спики. Хоб. Солими дар майдон буда $100 50 сомон пул буд. Фурӯзоншоҳ паҳлавон, деҳаи Амондара, аспи бобои Ҳаид, деҳаи Косатарош, асп бо номи Васка. Фурӯзоншоҳ билет пинҷоишам ҳастми неми? Билет охи ва зарар кардаги чи ва гире чӣ вақт баранге? Телефони кия? Я айфон ми телефон ми гум шудаги ёфта бетон. Вай солим 1050 сомонӣ. Ин солим чи аст ако? Ако ин солима гап занед. Бобай омад ку. Ин 10,000. Ин 10,000 ҳаст. Ин чи? Ако дар майдон 10,000 етон. Бояд 10,000 гирифт. Гап занед, гап занед, гап занед. Солими рафта истода аз номи ки ако? Ако шумо тез тайёр кунед. Аз номи Абдусаид $100. Абдусаил буден. Ин номҳои ғайриоддӣ, ба худо қанд занедон. Боз дар дасти Исмат паҳлавон асп бо номи ё Буран ё Сугат. Ин чикор кунем? Бо ҳамун нағмае ки вай кунем, ин 50 сомон, 25 сомон ин переадресатсия кунем? Як така $100, як така 1050 сомон пул. Ҳамун $100 то 950 сом мешавад, дуяш 1000 сом мекунем. Тоғри ми? Боз дар дасти Исмат. Боз дар дасти Исмат. Омад, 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 омад. Асп бо номи Буран будааст. Буран. Аспи Нурулло Суюшов. Офарин. Ин ҳам $100 50 сомеш. $100. Исмат паҳлавон, деҳаи Ёрӣ, $100 50 сомон пул. Мана иззат, мана, унҷа, да унҷа чово кунед, ин тараф ҷои фоида. Исмат паҳлавон, $100 50 сомон пул. Исмат паҳлавон, деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Буран. Аспи Нурулло Суюшов дуюм солим. Инаш 10,000 рубли русӣ аз номи ки? Аз номи Ғолиб Ҳайдаров. 10,000 рубли русӣ аз номи Ғолиб Ҳайдаров. Пиёда эҳтиёт кунед, ҳозир ин ки асб пиёда. Муҳаммад Саид ҳаракат кунед. Ҷаҳон паҳлавон савори аслони сипар, хуш омадед, зинда бошед. Такаи дуюм мерафтагӣ аз номи башгоҳи бои давлат як сарбуз 500 сомон пул. Палвоно нишел шавед, як така поён рафт. Гой фаролай кунед. Панзаред, якта худатон биёред. Мо интизор. Ина калонашон амаки Мустафоқули Домтом. Ба болои ҳамон 501 сарбуз боз 500 сомон илова кардан акои Абдуманнон, фарзандони бобои давлат, як сарбуз 10,000 рубли Россия. 1000 сомон пул. Сардорошон раиси маҳаллаи деҳаи Моғиён Саидов Мустафоқул. Амаки Саидов Мустафоқул вақти ҳасаби оббат пул ҷамъ кунанд, ҳеҷ ҷамъ намекунанд. Авлода пул фаростасанд. Об тага фарда ҳасаби ҷӯя то сар мешавад. Пиёдаҳо набардоред. Файзали ту таки пеши давра ба тайёрӣ ман пушти давра бирам ҷоиза баразӣ. Пуштангия гирифтан пеш омад, Файзали пеш омад. Гирифтосем. Файзали пеш мегузар. Гирифтосем. Ай гапи дига. Ай аку шумо акун на шумо нав роҳаш ёд гирифтед. Ба болои ҳамин солим ин ҳамакам авҷашон омад ба худо. 5000 рубли русии дигар ворид карданд. Амаки Абдуманнон раиси маҳалла инҷа рӯйхат кардан гиред ин киса. Фарзанди бобои Давлат як сар буз 1500 сомон пул шуд. Бобои Давлата давлатшон зиёда шавад. Солими пушти марра 10000 рубли Русия аз номи Ҳайдаров Ғолиб. Солими пеши давра аз номи фарзандони бобои Давлат як сар буз 1500 сомон пул. Ӯ палвонои пушти давра солими пеш калон шуд. Пеш бигузаред. Ин ҳаёт дар пеш. Ҳозир пеш гузаран гашта пуштанги калон шавад бо пиш мефузонем. Файзали биё ҷоалиш мекунем. Ту пушти марра гузар, ман пеш бирафтам. Ман пеш равам, а? Ту пеш равам. Ман пеш равам. Боли дар майдон буда аз номи фарзандони бобои Давлат. Вале нашомад. Кани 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 кани. Соҳиб Назар. Соҳиб Назар фарзанди Муҳаммад Назар паҳлавони номдор. Ёри офарин. Офарин. Солими дар майдон буда 1000 сомон пул аз номи ки буд пиштангӣ? Ҳайдаров Ғолиб буд. Соҳиб Назар паҳлавон деҳаи ёри ин Тошкент ин Тошкент. Деҳаи ёри фарзанди Муҳаммад Назар паҳлавон. Додари ё бародари Сарафроз паҳлавони номдор. Асб бо номи Тошкент, асби Безоҷон Икромов. Деҳаи ёри марра муборак. Солими поёнангӣ аз номи фарзандони бобои Давлат. Хоб амаки ки буда? Мустафо Қул Абдуманнон як сар буз 1500 сомон пул. Амак бо пушаймон нашуда бошед кани шумо? Ҷобаҷоми Насриноз созми? Тамом. Хеле ҳолатоям мешавад, я? Бузардасти ҷаҳон асб бо номи Сипар, Сипари номдор, асби раис, фарзанди раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Як сар буз 1500 сомон пул. Эқанда тахӯр. Эй мардуми Фароб кани! Ваҳ! Офарин! Яке аз паҳлавонони беҳтарин ҷаҳон паҳлавон деҳаи Фароб асб бо номи Сипар, Сипари номдор, асби раис, фарзанди раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Марра муборак. Ҷаҳон ҳамин кассае даман супурда равед мегӯям, немегӯед, дидед ҳашар шудед уже. Ҳоло якташ равад, якташ биё, бо барад ба мегӯем. Солими рафта истода аз номи бобои Зиёдулло, фарзанди бобои Тамлиев паҳлавон, $100 дар майдон. Ба болои ҳамин солим аз номи Файзулло Бурҳонов 100 сомонӣ болои ҳамин солим илова гардид. Гавнес, гавнес. Абду кушола кирад, ман гуфтам кадом парвоз ҷигарам ханда мегирад ёзи. Шуд, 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 шуд. Шуд, шуд, шуд. Ҳамаки Ҷӯрабек хуш омадед. Падари Суҳроб паҳлавон, ҳамаки ҳаро хуш омадед, зинда бошед. Қаюмов. Солими дар майдон буда $100 аз номи Зиёдулло, писари бобо паҳлавон Тамлиев. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Тамом. 100 сомони дигар аз номи Файзулло Бурҳонов. 1100 сомон пул дар майдон. Макои Ҷаъфаршоҳ назди марра. Хоб, хоб, хоб. Боз дар дасти Иззатулло ин асп бо номи бой ва чӣ буд? Брабус буданаш дар кор. Аспи амаки Абдумадуд Суфиён, кадоми хеши Ҳоҷи Акбар. Солими дар майдон буда $100 ғайри Иззатулло гардонда мешавад. $100 аз номи $100 аз номи ки буди? Аз номи Зиёдулло, писари бобо паҳлавон Тамлиев. 100 сомонӣ аз номи Файзулло Бурҳонов буд. Иззатулло паҳлавон ҳайёри асп бо номи Брабус. Ҳамихеми? Брабус аспи аваки Абдумадуд. Мара муборак. Гашти тоҷикеша гиред астека? Матлабшо паҳлавон хуш омадед, зинда бошед. Вешист Ҳеркул. Бобои Раҷаб паҳлавон, майдона холӣ кунед, дар киса пул намонд ба умеди Оллоҳ. Ой, така рафтми не? Аз номи Камоли Алибой вориди касса гардид 5000 рубли русӣ. Чӣ ба яққат пардид шумо? Рост хес кард. Мухлисо хуш омадед. Номи ки? Солими рафта истода аз номи Бобо Исботов $100. Ако ҳамино ҳамин шӯхӣ кара дурӯғ гуфтозем, намемона оз ягон чӣ хиёнам, вақт рафт уже. Ин маъракадорӣ худаш ҳамин хел будааст? Э давраи холӣ кунетон, э ҳозир уже пухта омадан, ҳамин бовар кунед, давраи ман дилам хавотир, холӣ кунетон. Бинед бозӣ чӣ хел хушрӯ рафтост. Бовар кунед. Чашмо. Зоҳид назди марра, Зоҳид. Опа, садта Зоҳид набиёд, охи фамилияш ме чизаш гӯе. Боғча. Дига Зоҳидо ҳама набиёд, я боғчаги биё. Ако Иномбек ме. Бе я даста пул омад, пула гиред. Ако як Ако батарея ин калеш канда мешад, медонед? Кош он азми? Шумо ако Умриқулов неми? Солими дар майдон буда, чӣ будӣ? $100 аз номи ки? Бобои бобои Исбот. Солими дар майдон буда $100 аз номи бобои чӣ буд? Бобои Исбот. Инҷа поёни давра як улоқ, инҷа як улоқ, ин тараф як улоқ, будуни мошин як улоқи дигар рафта созӣ. Баболи ҳамин солим 100 сомон пул аз номи наворбардорои имрӯза, шогирдои азиз, яке Файзалӣ, яке дигар Суҳробҷон Қайёмов, фарзанди ҳамаки Ҷӯрабек, падари Бобоҷон, 100 сомон илова гардид. Солими навбатӣ як адад автомобил мешавад. Як яб. 100 сомони дигар ба болои ҳамин солим аз номи акои Суннат, шогирди Бобо Мирзоев Бобо Султон, шодравон илова гардид. Деҳаи Косатарош, ҳаракат кунед. 1100 сомон пул. Солими навбати автомобил мешавад. Автомобил. Солими дар майдон буда $100 аз номи ако, $100 аз номи ки? Файзали, як бор дига кун. Шуд. Солими дар майдон буда аз номи бобои Исбот $100 аз номи акои Суннат, Косатарош, шогирди Бобо Мирзоев Бобо Султон, шодравон 100 сомон илова гардид. Дар умум $100, 100 сомон пул. Амак, шумо ӯро наберед, мекунам ҷо мешинед ми? Ой, шогирдтон мана сарвайни кунад. Ҳамиҷа панҷта ман моғиёнӣ гуфтаги одамо инҷа биён кани. Шумо моғиёнӣ ми? Шумо моғиёнӣ ми? Шумо моғиёнӣ ми, ако? Давретуна буроред охе, чӣ бало будӣ? Касе мегӯяд ки мана моғиён, мана ман мегӯяд, буроред давретун охе, холӣ кунед. Солими дар майдон буда $100, 100 сомон пул аз номи бобо, бобои Исбот. Боз дар дасти Сироҷиддин. Ин кикати кишокаш гирифта. Абдулаҳад ми? Абдулаҳад асп бо номи Чилмеҳроб. Не, Чилмеҳроб не буд, хай бо номи ҳавай буд гисте. Чӣ монем ина? Исмат биёре. Боз дар дасти Зариф. Зариф. Ин аспи акои Улуғбек бошад ме? Боз дар замин. Солими дар майдон буда аз номи бобои Исбот $100, аз номи акои Суннат Косатарош, шогирди шодравон Бобо Мирзоев, Бобо Султон 100 сомон пул. Ҳаракат кунед. Солими навбатӣ автомобил мешавад. Бозардасти Муҳаммад Саид бигиред. Боз дар дасти Муҳаммад Саид Раҳмонов. Асп бояд бо номи Герой бошад. Герой. Ҳа, гиред. Ҳайрон шумо. Муҳаммад Саид. Офарин. Солими дар майдон буда аз номи бобои Исбот $100, аз номи акои Суннат 100 сомон пул буд. 1100 сомон пул. Муҳаммад Саид паҳлавон. Яй майката. Асп бояд бо номи Герой бошад. Неми. Асп бо номи Сибиряк будааст. Аспи ҳоҷи Холмуҳаммад. Такай бор кунед. Дур баред Исмат. Солими ҳозираро. $100 100 сомон пул буд. Муҳаммад Саид паҳлавон. Ҳаймайката Раҳмонов. Асп бо номи Сибиряк. Аспи ҳоҷи Холмуҳаммад. Деҳаи Зарринруд. Қизилҷар. Аспи нав. Исмат, мошина дур баред бача, такая, кани шумо дур, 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 дур. Прайд, хуш омадед. Солими рафта истода як адад автомобил аз номи ҳоҷи ки? Ҳоҷи Фурқати Муҳсинпур гуфтедам? Муҳсинқул. Боз дар замин ҳаракат кунед. Э пиёда, э пиёда набардор, пиёда набардор, пиёда набардор. Ҳозир бинам кунӣ ки инҷа иловаам доштааст. Солими дар майдон буда як адад автомобил аз номи акои Фурқат. Ва аба болои ҳамин солим $200 аз номи Пиров Мирдӯст як адад автомобил. Боз дар дасти Афросиёб. Боз дар дасти Афросиёб. Шуд тамом. Боз дар дасти Афросиёб. Солим як автомобил $200 дар майдон. Автомобил аз номи акои Фурқат буда, Фурқат, ҳоҷи Фурқат $200 аз номи ки буд? Пиров Мирдӯст. Боз дар замин. Пиёдаҳо набардоред, пиёда. Абдулло! Абдулло! Пиёдаҳое ки як аспа ду каса сувор шуда даромада надароед. Ин яхе аспои такси ҳам буда ин чӣ? Пиёда рес задосен унҷа ба. Акои мақсад, акои мақсад буроед, бо ҳамихе одама аспам намезанад. Ҳамин бегонӣ агар 100 кас зора кунад, ман ҳамин кадрои кӯр намекунам. Ҳоҷа, ин паҳлавоно биён, ҳамеша доред, гӯед ки пиёдата ё бурор, ё хеле чихеги вайрон шудааст аст. Я сета пиёда, я асба дуказа кара даромада, диринги фуромада гашта, диринги ҳамо асби соришда буромдозед. Ба шинохта намешавад. Бо ёд гирифта нашиносам, ки сатр кӯшида гирифтаги. Солими дар майдон буда аз номи акои Фурқат як адад автомобил, $200, аз номи Пиров Мирдӯст як адад автомобил, $200, боз дар дасти Иззатулло асп бо номи Чил Меҳроб, ба фикрам. Лабай. Солими дар майдон буда як адад автомобил, $200 пул буд. Иззатулло паҳлавон, деҳаи асп бо номи Чил Меҳроб, аспи тӯйчи қассоб. Марра муборак. Манам мошине ки дар даруни давра мебинед, солим ҳамин аст. Омад, гузашт ку, ини шумо гузашту хеле 500 сум метон. Ҳози гӯл. Прайд Фирдавсҷон, хуш омадед, зинда бошед. Гуфти ҳоҷи Раҳмонқул аст, ки қад як ваҷаб, дил 2 кило. Зинда бошед, барака ёбед, раҳмат. Солими мерафтагӣ аз номи Буриев Устомурод як сарбуз, 1000 сомон пул. Солими рафта истода аз номи ки Буриев Устомурод. Додосен. Ҳаве гуфтосен. Гуфтосен. Паҳлавоно, мо ҳам дида истодем, ҳам шикоят омада истодааст. О, пиёда набардор. Э, Ҳабиб неми, Сулаймонми, корвон неку. Э, қандата хӯр, қандата хӯр. Солими дар майдон буда аз номи ако, чанг накунед инҷа. Эй, солими дар майдон буда аз номи Бориев Устомурод як сарбуз, 1000 сомон пул буд. Корвон паҳлавон аз деҳаи Моғиён, аспи Алиакбар бо номи Ариол. Марра муборак. Эй, паҳлавоно, гӯш кунед, пиёдаҳотон аз майдон буроред. Бегонӣ $100 партоедам, кӯр намекунам, гуфтамонам. Давай подарка гиред, дама неку. Паҳлавоно, худоям дидост, бандаям, мухлисоям, якчанд марра тавассути пиёдаҳо омад. Мо зарур намедонем, ки дар байни ин қадар мардум номатона гирем. Накунед охи ҳамин кора. Ман ҳамин дари маррая 100 нафар омаден, гуфта истоданд, ки гир номаша, охир гӯ номаша. Неки мо астағфирулло гуфта, ҳамин одамое ҷавоб додосем. Накунед, илтимос. Ман боварӣ дорам, ки шумо паҳлавоное ҳастед, ки бе ҳамун пиёдаям бардошта метавонед, ҳамин ҳунарра доред. Чӣ лозим ҳамин бадноми зиёдатӣ? Аз номи Ҳоҷи Шукур 100 доллар. 300 сум бачаҳо мо туҳфа карданд. 300 сомонӣ аз номи бачаҳои хурмӣ. Ман надидагему хамхе гуфтозен, корвон ба тӯҳфа кардем. Аз номи Ҳоҷи Шукур. Корвон, кайфи шумо паҳлавон шудан кор.